Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мартортеҷ. Ин канал сота шега барои мошинои арзон. Мо бошад дар навори имрӯза бисёртар мошинои арзон анҷо додагем ки мошино аз 7000 сомон сар мешавад. Курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноябаи Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Касе дар канали мо меҳмон ё обуна шавед, видеоро то охиша тамошо кунед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед. Шахсоне ки бори аввал ҳастанд, подписатсия кунед. Сангулачаи канала пахш кунед ки якумин шида видеонавори моро тамошо кунед. Мо бошад навори имрӯза сар мекунем. Беҳтарин мошинаи бардора чӣ хел мошино дар кора дар комментария бинависед. Мо ҳатман меонем дар навори оянда. Бардора мо навори имрӯзаро сар кардем. Бо диққат то охиша тамошо кунед то ки аз нархҳои мошинаҳои фурӯшии имрӯза бохабар шавед. Як машини фурӯшии Opel Astra F дар кузови универсал соли барои 6995, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд, нархш бошад 27000 сомон ба курси имрӯза гардонем 187000 рубл. Соҳиби мошин мегӯяд мотор Экотек, газ Евро 4, 4 баллон нав, мошин расход надорад. Харидор аниқ занг бизана, бо арзон ҳам мешавад. Номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизми соҳиби мошин дастрас намоед. Бардора мошин навбатӣ вазн 2107, соли барои 6995, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 7000 сомон ба курси имрӯза гардонем 48000 рубл. Состоянии мошин соза, акклиматораш навай, баллонош дар ҳолати миёна қарор дорад, ҳуҷҷатош яксола. Номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. хуб, бардора мошин навбатӣ вазн 2110, соли барои 16004, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 8000 сомон ба курси имрӯза гардонем 55000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд мотораш 1.6 инжектора, 4 баллонаш навай, мошин алиш мешавад ба ягон 2106. Фақат харидор аниқ занг бизана. Номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. Бардора мошин навбатӣ вазн 2112, соли барои 16003, объем мотораш 1.5, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 14000 сомон ба курси имрӯза гардонем 96000 рубл. ҳуҷҷатош то моҳи ноябри соли 2020 срочно фурӯхта мешавад, бо савдо ҳам мешавад. Номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизми соҳиби мошин дастрас намоед. хуб, бардора мошин навбатӣ вазн 2114, соли барои 16008, объем мотораш 1.7, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 17000 сомон ба курси имрӯза гардонем 170000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд тонировкаш 20 рӯзи дига монда, техосмотори 1 сола, мошинча тоза, мотораш навай. Номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. Бардора мошин навбатӣ вазн 2115, соли барои 16003, объем мотораш 1.7, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 16000 сомон ба курси имрӯза гардонем 110000 рубл. краскаш навай, 4 баллонаш навай, документош то 21 январи соли 2021. Номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. хуб, бардора мошин навбатӣ вазн 21099, соли барои 16004, объем мотораш 1.5, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархш бошад 14000 сомон ба курси имрӯза гардонем 96000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд мотор, коробка, ходовои 100%, кожни салон, краскаш навай, полин губковат кардагиай, 1 сола ҳуҷҷат дора, магнитофон дора. Номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бардора мошин навбатӣ Nexi Daewoo, соли барои 6995, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор
қарор дорад дар ваҳдат нархш бошад 14 000 сомоне. ба курси имрӯза гардонем 96 000 рубл. мошин задагӣ пусидагӣ надорад, бо савдо ҳам мешавад, алиш ҳам мешавад. ба ягон 2110 ё Opel Vectra. ҳуҷҷатош бучидагӣ, 4 баллон навай, акклиматорш навай, 4 электропакет кор мекунад, масъала намехӯрад, дуд намекунад. дар ҳолати миёна қарор дорад. коробкаш 100%. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед. маълумоти бештара аз хизи соҳиби мошин дастрас намоед. бардорон мошини навбати Opel Astra F дар кузофи хечбек, соли бароишаш 1994, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 25 000 сомоне. ба курси имрӯза гардонем 172 000 рубл. ҳама ҷои мошин 100%, чашкош пусидагӣ надорад. савдо дар пеши мошинай. илтимос беҳуда занг назанед, фақат харидор аниқ занг бизанад. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед.